Ассалому алейкум. Дарбораи чӣ гуфтанӣ будам, ки дар ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам омадаги ки агар илм дар сурайё бошад, гуфтагиай сурайё медонед ҳафта ситорае ки дар як ҷон ку дар осмон парвин тарозу мегӯянд тоҷикиҳо, илм агар дар он сурайё бошад он қадар масофаи дур бошад, гуфтагиай амуна хушзабоно ба даст меорад. Хушзабоно киянд? Эронӣ, тоҷикҳо, афғоно. И якта дуюмиш дар гуфтагиай агар илм дар ҳадис дига омадагиай агар илм дар хитое бошад, он қадар масофааш дур бошад, гуфтагиай рафта илма бигирен, гуфтагиай аз хит кунен. Илак барои чӣ хиса? Барои ки мо оиламонам хеле мо духтарчам хати барои ин чӣ омадагем ки дар вазорати маориф Тоҷикистон қонуна нисбати кӯдак 6 сола меравад, 6 сола ба 7 сола карда шуд. Баъди 7 сола бояд меравад. Духтарчам ки 1 соли вайш мактабаш қафо намонад, гуфта омадем Россия, 1 сол дарсаш қафо намонад, гуфта омадем қадар масоати дура мо тай кардем, омадем ки дар инҷо мисол хонаду илмаш бисёр пеша. Лекин бо ин аст ки амин илм гирифтан гуфтагим ба фикрам дар чиз хато накун, дар видеом гуфтагим роликом ки талаби илм фарз аст барои ҳам зан ҳам марди мусалмон. Шояд инҷа баъзеҳо бигӯянд ки одамоти тамошобинҳо ки илми мусалмонӣ илми мусалмонӣ илми дунявӣ чӣ? Илми дунявӣ дар ин дунё мо зиндагӣ мекунем ку дар ояти Қуръон омадагиак мегӯям ку мегӯям раббана атина фи дуния ҳасанатан ва фил ахирати ҳасана ва қина азабан нар. Азим мегӯем худовандо некиҳои дунёро ба мо бидӣ ва некиҳои қиёматро маро оташи ҷаҳаннам наҷот диҳам. Хаса некиҳои дунё касбу ҳунари ҳамин дунё аст ку инсои духтурӣ мисол шуда меёрам. Духтурӣ мусалмонон вақте ҳамсарашон ки бемор шуда пеши ҷустуҷӯ мекунад ки духтури зан боша. Хаса зане ки намонад таълим гира агиҷо духтури зан пайдо мешавад. Духтури зан ҳам пешхуш пайдо намешавад ку бура мебари дохил мекунӣ мехонад ранги инама 4 сол хондум дар як фелшерӣ мисол 4 сол хондум дар духтури чӣ мегӯянд доврачебни бо стоматология ӯ 7 сол мехонад. Мисол ки гинекология чанд сол дига мехонад. Барои дохил мекунонӣ ки мехонад ки баъд меёбӣ аму духтури занонро пеш мебарӣ ҳамсармона хоҳармона касе ки мехоҳем намонем ки бихонад якҷо пайдо мешавад одами мутахассис пешхуш пайдо намешавад. Албатта барои ҳамин илми дунёам барои ҳар як одаме ки мехоҳад дорад шавқу ҳавас гирад барои ӯам чӣ астай лозим ва зарур астай. Не ки баҳс мекунанд ин одами ҳадиси талаби илм бисёри одамо баҳс мекунанд ки занака чо мекунад занака чи хондану чӣ мекунад. Баъзе чизои хмо мегӯянд ку гуфти ҳам шогирди ванҷим ки як хел мусалмоно қонуни пусидагӣ хушона доранд баъд меёранд дар сари занак мезананд ки занак бояд нахонад занак агар бихона ку тамом. Ҳамин ман хондум савод гирифтам падару модарам соҳиб шидам алҳамдулилла соҳиб шидам шавҳар кардам хидмати шавҳарам кардам хусуси хуштоманд доша гирифтам фарзанд кардам алҳамдулилла. Лекин ихе бояд нагӯем ки зан бояд саводнок набошад. Зани саводнок ҳам кори хонаро аҳдаш мебурад ҳам кори кӯчаро аҳдаш мебурад. Ҳама кор аҳдаш мебурад. Барои чӣ? Барои ки Аллоҳ таолоро ҳам халқ кардагия. Бинед ки мегӯянд панҷ панҷа баробар нестанд. Хаста худованд як зан ҳамин қадар ба қуввате меофарад ки ҳам кори хонаро аҳдаш мебурад ҳам кори мисол ки илм маърифат гирифтан рафт касбу ҳунарро ахид кардан. Бале ҳар зане ки фақат кори хонаро метавонад карда бигзор кори хонаро карда. Ҳар зане ки кори кӯчаро фақат метавонад кори хона ба калон намегирад. Ҳар зане ки соина ман ҳам кори хонаро карда метавонам ҳам кори кӯча. Барое ки ман дар мактабхоним ҳамаи пухти пази ин тоҷикиро аз модари раҳматӣ мегирифтагим. Ҳама намуди нони тоҷикиро ман ай модар мегирифтагим пухтанаш. Ҳама намуди таомҳои тоҷикиро пухтанаша метавонам алҳамдулилла. Ай модар мегирифтагим дар мактабхони то синфи даҳуми саг омад пешам қати фарида соҳибиш қати телефонро бардоштем бахшем. ҳамаи чӣ мегӯянд ҳунарҳои тоҷикиро аз модар мегирифтагиам. баъде ки мактаби тамом кардам рафтам баъд маълумоти олӣ гирифтам бо маълумоти нопурраи олӣ гирифтам бо ина маълумоти тиббӣ гирифтам. Яъне ки одами босавод раҳмати модар мегуфт як ҷо мерем нестагие ки раҳи рафтан аст омадан нестай мери ҳамхаст запретная зона мисол тарафаш мери ҷои хатарнокае барнамегарда раҳи рафтан аст омадан нест мамнӯъ гоҳ ҳамхаст хонда натавонад чи олам мерам тараф. Хеле ҳаматони азиз